ҳатто нахобанд мешавад ки мисол ино туғри тоб мехӯрад ё ки меҷунбад дар онҷа аз чанд ҷояш шикастанаш мумкин е. устахонашон бигем мағз надоранд, устахонашон холия ба бениҳоят тунук аст. ба ҳамин хотир и вақте ки шикаст ғалтида шикаст хали ғалтидане ки дигар кӯдакҳои солим ҳатто бигем ягон харош надоранд. Айно ба ҳамон қайи остаи ғалтидагӣ бигем аз 3 ҷо мешканад, аз 4 ҷо мешканад, аз 2 ҷо мешканад. Томографияи писарчама сарша ҷудогона кардам, баданша ҷудогона гуфтанд ки 11 перелом дорад, 11 шикаст дорад, яъне ки суту моҳраш, қабарғоҳош. вақте ки ба ман гуфтам ростиш ман дар ҳайрат мондам. Калтий метиҳам, фосфор бигем, витамин D3 меган охали метиҳам, мультивитамин метиҳам. баъдан ино бояд бисёр маҳсулоти ширӣ хӯранд, творог, сметана, ширам хали бигем. тақрибан дар як рӯз шир агар китиҳам 1 стакон саҳар гуфтанд, 1 стакон бегонӣ. ҳамхали табобат, аммо табобат ношаванда аст. Агар калон шавӣ кӣ мешавӣ?